کسی که خواهشمند است سعی برای автобус ҳай кардан шуморо метавонед ки ба ана ҳамон кӯчаи лоҳутӣ рафта муроҷиат бикунед. амнистия кай мешавад. дар бораи авфи муҳоҷирон. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияҳои нав пешкаши шумо мегардонем. бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк монед. нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзаред, документ надошта бошед ё ягон штраф дошта бошед, ширкати Саид граница шуморо кӯмак мекунад. марамад рақамош мебурад, дар WhatsApp занг занед ё ки бинависед SMS, ҳамаи шуморо ҷавоб медиҳад ва аз граница мегзаронад. дар муассисаи давлатии агентии ба кор таъминкунӣ дар хориҷа. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт барои ишғоли вазифаи ронандаи нақлиёти мусофиркашонии автобус дар Беларусия оғоз ёфт. касе ки хоҳишманд аст сай барои автобус ҳай кардан метавонад ки ба Беларусия сафар кунад, лекин ба воситаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ. шартҳои асосӣ, яъне аввалан музди маоша гап мезанем, чӣ қадар мебошад? аз 700 то $1700 мебошад, вобаста аз намуд ва реҷаи корӣ. талаботи тахассусӣ: шаҳодатномаи ронандагӣ категорияи D ва E, забон донистан, муоширати озод бо забони русӣ ва синни сол бошад аз 21 то 60 сола муқаррар шудагӣ аст. барои маълумоти муфассал шумо метавонед ки ба муассисаи давлатии агентии ба кор таъминкунӣ дар хориҷи кишвар муроҷиат бикунед ки ҷойгир шудагӣ аст дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Лоҳутӣ 80. ана ҳамҷа мерем барои ба кор сафар кардан ба Беларусия муроҷиат мекунед ва бо тариқи номнавис баъдан сафар мекунед. як информатсияи нави дигарро пешкаши шумо мегардонем. кор дар ҷумҳурии Туркия ба қайдгирӣ то ҳозира идома дорад. муассисаи давлатии агентии ба кор таъминкунӣ дар хориҷа, яъне ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба диққати шаҳрвандон расонид ки барои бо ҷои кории муваққатӣ таъмин кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ширкатҳои корфармоии ҷумҳурии Туркия ба қайдгирӣ мунтазам идома мебошад. имконият барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазифаҳои холӣ ва шароитҳои корӣ ба филиалҳои агентӣ муроҷиат намоянд. шуморо метавонед ки ба ана ҳамон кӯчаи Лоҳутӣ рафта муроҷиат бикунед барои кор дар Беларусия ва барои кор дар Туркия. чиқале ки медонед, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ шаҳрномаи корӣ бо дигар давлатҳо дорад ва шумо метавонед ки бо роҳи қонунӣ сафар кунед. ин гуна ибоди информатсияҳои нав хостем ба маълумоти шумо борасонем. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадомеда стоматологи тоҷик дар кор бошад дар шаҳри Москва, марамад рақамош мебурад дар Telegram ё ки прямой зангаш бизанед, бирен дандонотона табобат мекунад. як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир рафтеста ё ин ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир призифи баҳорӣ рафтеста. ҷабборзода нависонда: салому алайкум бародар, ман дар паспорти кӯҳнагиам патент доштам, трудовой ҳама чӣ доштам, баъд Тоҷикистон омадам, сроки паспортам халос шуд, паспорти нав кардам, налог Тоҷикистон рафтам барои ИНН, гуфт дар паспорти кӯҳнагият ИНН ҳаст. Москва рафтам, дар паспорти навум патента сипоридам, оё метавонам гирифта патента? барои ИНН дар назар дошта бошӣ, бале, дар ҳолати вуҷуд доштанаш чиқале ки ба шумо гуфтям ки ҳаст, бале, метавонед ки дастрас бикунед. як нафари дигар нависонда: саломат бошӣ бародар, барои меҳнатҳо ташаккур, зиндаву сарбаланд бошед шуморо бародари азиз. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, меган аэропортҳоро маҳкам мекунанд, рост бошад? дар бораи маҳкам кардани аэропортҳо ягон информатсия нест бародарон. икита нависонда: ассалому алайкум додар Сорбон, барои реестр мегуфтед, патент аннулир ва чида бошад, трудовой книжка договор дошта бошӣ, дар Тоҷикистон бести 3 моҳ, пас патент мешава гирифта. патент аннулир ва вақте ки мешава шумо баъди 3 моҳ наметавонед гирифта. аз рӯзе ки аннулир ва чидагиа ҳисоб мекунед, баъди 1 сол иҷозат дорем бародар. алишер Туразода нависонда: амнистия кай мешавад? дар бораи авфи муҳоҷирон ягон информатсия нест ҳозир. замира нависонда: салому алайкум акаҷон, ман 10 декабр патентма гирифтам, уведомления физически лицо накардам, хулоса аннулир башид, не ки 9 март дар граница гузаштам, чӣ кор кунам намедонам,
илтимос ба саволи ман ҷавоб кунед. Раҳмат. Патенти шумо аннулировать шудагӣ боша аз сабаби трудовой договор мақсад накардан, уведомления накардан, чӣ хеле ки мо гуфтем то муддати 1 сол баъди аннулировать шудан дигар наметонед патент бигиред шуморо. Як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум ака. Мара пожизненно депорт кардам. Ному фамилия Алиш кунам равам. Гузашта метавонам як совет медодем ака. Совети мо барои шумо ҳамияе ки ному фамилия иваз кардан наравед. ба хотире ки давлат шуморо запрет кард ва шумо ному фамилия ки иваз карден боз ба раҳи ғайриқонунӣ ворид шудан ба Россия мешавад. Ва фаромӯш накунед ки тибқи кодекси уголовнии Федератсияи Русия ғайриқонунӣ ворид шудан ба кишвар, яъне ғайриқонунӣ убур кардани марз, парвандаи ҷиноӣ нисбати шумо боз карда мешавад ва то ҳатто метавонад ки аз озодӣ маҳрум кунад. Ғафурзода нависондаи: салому алайкум. Созен тинҷен ака. Мара документҳом созай, неки картаҳо маҳкамай. Меган реестрда ҳасти, проверка кардам, госуслуги нестам, ма дар реестр. Граница брам, ғам наметинам. Барои маҳкам будани картаҳо шумо метавонед ба МВД Россия муроҷиат кунед. баъзе ҳолатҳое мешавад ки аз сабаби ягон нарушения МВД запрос метиҳад ва банкҳо ва картаҳои шумо блок карда мешавад. Мисол шумо гуфтаистед ки ягон проблема надорӣ, нома дар реестр нест тозаҳай, метавонед рафта муроҷиат кунед ва тафтиш мекунанд. Дар ҳақиқат бинанд ки шумо ягон проблема надоред, номи шумо дар чорни списка нестай, боза яфта метан мақсад запрос метан, картаҳои шуморо блокша снят мекунанд. Зинда ва сарбаланд бошем бародарони азиз. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Агар савол дошта бошед дар комментария бинависонед. Худо хоҳад бо дар видеои дигар мехонем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.